Салом, салом, дӯстони азизу гиромӣ, хуш омадед ба канали мо. Чӣ хеле ки мебинед, ман хонада худам тоқа ва дина ман инҷода якта гилеми сирх партофтаги буд ку, ана вай гилема мо бурда шиштем, гилеми кухни кати, гилеми зард буд ку кухнида, ана вая. Ҳоли намедонам, имрӯз мебиёран, намебиёран шуда, хай, пурра хушк шаванд, баъд мебиёран шуда. Ва ин гилема баъд ман то инҷоя кашола кардам, ки хел истад. Як ҳамин гилема партоем, бас аст. Вая биёрем, агар намепартом, хел мепечонум, мемонумша. Баъд хай, агар ки то хунукиҳоя гилеми яклух нагирам, ба хай мепартоемша. Умуман гӯем, чӣ хеле ки мебинед, хона оромӣ, кӯдакон нестанд, ман ба ҳазур вай кардум, хонаҳои пылесос кардум, тоза кардам, ҳама ҷоя порядок кардам ва ҳозир танҳо ҳамин полшӯю чангтозакунӣ мондагӣ ҳаста. Тамом, ҳозир мехезаму як бор полора кати чанго тоза мекунам, ягон средства кати ё Белизна меандозум, мешум ба ҳазур. Кӯдакҳо куҷо рафтагӣ ҳастанд? Саҳар кати телефон кардан очам, ки мо вай бозор рафтаистем, панҷшанбе харид дорем гуфтанд ва мехоҳем, ки кӯдакҳои ҳамон пеши масҷид як бор барем, пеши ҳамо ва ё кафтаро ва чархзанӣ барем шуна. Имрӯз Сиёвуш зодрӯз дорад, 2 сола шудагӣ ҳастай ва номаш чӣ мекун. Барои ҳамин хотир нагуфтанд мана, ки хел мо чархзанӣ мерем, мо гуфтанд, ки мо бозор мерем, биё, хай, кӯдакҳо ҳам мошинда кататься карда мерану мебиён Хуҷанд гуфта. Ҳама хел ман фикр кардам. Баъд ҳама хел либосҳои сабукакшона пӯшондам, ки то ки вай накунанд даруни мошинда гуфта. Ки очам омадан ва ё уже давида берун биромаданд, гуфтанд, ки мо ҳам пеш кафтаро мерем, сурат мегирем. Гуфтум, барвақттар нагуфтед, ман либосҳои хушрӯшона пӯшонум, охир сурат гиридед. Не, ҳамино мешавад гуфта. Ба гирифта рафтан шудам. Ман гуфтанд, биё равем, ман гуфтам, ман наметавонам, барое ки хонаҳо беҳад расво будан. Имрӯз меҳмон мебиёд, меҳмон хай ки худиё амин вай хусураму дадаму амин касе биёд, умуман гӯем, очаминою ҳама хеле. Ва бо имрӯз якта сюрприз дорам ман шавҳарамда. Шавҳарам ҳоли намедона сюрприз, медонанд, ки сюрприз мекунам ману, лекин ҳамон сюрприз, сюрприз гӯем, намедонам бо чӣ фаҳмонум. Умуман гӯем, намедонам, вай чӣ мегӯянд, ҳама чи тайёр ҳаст, танҳо салат кардан дар кору. Баъд вай чӣ мегӯянд, голубцы имрӯз вайда ужинда гуфтум, где-то саатои 6-ай, 7-ай мекунем, барое ки обеди рӯзда намешавад. Обеди рӯзда уже ман ҳозир уже саат мана 11 шудестай ва ба ҳам ҳаво гарм мешавад, уже баъди обед ҳама хоб мехоҳад. Ман гуфтам, хубтараш ки обед кунад ҳама, ба ҳазур хоб равад, дам гиранд, баъд биён, бегоҳи рӯзда ҳаво камтар салқинтарак, хушроҳак мешинем гуфтанд. Ана михел, дӯстони азиз, рости гап, намедонам, ки ай чӣ кор сар кунам. Ҳозир хезм, мегӯм, тез аввал ҳамин полоя шӯюм, кӯдакона омада, баъд дастархон пастархона партом. Обед кам ҳастай гӯем, намедонам, хай, кӯдакот ягон гречка, ягон чи мепазм. Либосҳо ҳози стиркая офтоб кунум, бо дуюм партия стиркая монум, баъд тамом. Ана михел, сюрприза интизор бошед, дӯстони азиз. Ман ҳаракат мекунам, ки съёмка кунум, ягон штативда мемонаму съёмка мекунам, барое ки ман пеш меҳмонода мехоҳам ва барои ҳамин камтар душвортар ҳаст пеши меҳмонода съёмка кардан. Ана михел. Ва боз як чизи дигара ҳозир нав комментария хондам, навистанд, ки апа Нилфар, намешавад, ки список карда тиен шавҳартонда, худтон бозор наравену шавҳартон рафта биёранд, кӯдакҳо худашон тоқа ва шавҳарам намеранд бозор. Список карда ҳам тиям, ки бозори мани панҷшанбе хеле ҷоҳо худашон намеранд, мегӯем, ки биёен ду каса равем гуфта. Барои ҳамин баъд катишон мерам. Аз шанбе бозор бисёр вақт худашон меранд. Ман ин якум бора ки катишон рафтам, барое ки ман мехостам, ки болгария худам ҷудо карда гирам барои голубцы. Барои ҳамин хотир ман гуфтам, ки биё ду каса равем, харид карда биёем гуфтам. Ҳам вай кӯдакҳо хонада буданд. Ҳам Сиёвуш, ҳам Нилуфар. Не, хайрият ки рафтем, омадем, шитян, мультик тамошо карда, мевагӣ додам шуда, мевагӣ хӯрда, мультик тамошо карда шишта будан. Ягон чи, ягон вай набуда, ҳатто ай ҳами комнаташон берун набиромаданд. Хай, мо где-то ҳами як ним соат, як соат ҳамиқа харид кардему тез омадем. Ана михаил. Берун, дӯстони азиз, 41 дараҷа ва мо нав соат 1:02 аллакай шудааст. Мо нав обед мекунем ва инҷа шавҳарам каме харид кардиян: зардолу, мевагӣ, гелос. Дина гелос гирифта будему, хай, кӯдако хӯрданд, бо торт да камтар мондам. Ин гелосош безеб шуда гибда, ина бинам. Манам хеле я 2 кило бодаринг, помидор. Помидор будаку, вай помидорҳои хеле сахтак сахтаки хушрӯ набуда. Ма барои даруни салат фунчозаву вайда гуфтум арзон ва олу овардям. Олу биромада, олу арзон. Панҷшанбеда 8 сомонӣ буд, намедонам инҷода чанд сомонӣ ҳаста. Ана михелози мо обед мекунем. Ма инҷода вай боқлаҷона тар карда мондам, салати сабзигӣ тайёр ҳаста, помидор, бодринг, хай, барои обед. Ва ҳозир картошка тоза мекунам, картошкаву иноя сирх карда мемонаму салатҳои тайёр карда мемонам, дастархона бурда мепартом, барое ки кӯдако наомадиян, якбора хонаи очам рафтиян. Ҳама каса гуфтанд, ки баъд ай хоб рафтиян, ай хоб хезанд, баъд мебиёянд ҳама каса. Барои ҳамин кӯдако нест, рафта ба ҳазур дастархона мепартом. Ана мехел. Инҷа ман салат тайёр кардастам, боқлаҷон, пиёз сирх кардастам. Инҷа салат қариб ки тайёр шуд, бо дига боқлаҷона ям сирх кунам, андозамша, баъд тамом. Баъд салати фунчозая сар мекунем. Ҳозир ин сирх шавад боқлаҷонош. Хайрат, майда майда нашудан боқлаҷонош ва ёшаканд, ки барои ҳамиқа сирхак шаванд. Бо момош як блок вай овардия. Ҳозир, дӯстони азиз, мана дастархони мо тайёр. Оли дига чизое наовардем, фақат ҳамин салатҳою мевагиҳое овардем, тамом. Мегӯям ку, кӯдако, мана салати фунчоза кардам. Ин Нилуфар ҳама ин тарелкаҳои оварда монда, қошуқу вилка овардан дар кор. Ва бо мана хеле салати бақлаҷон кати кардам. Фунчоза беҳад бамазза шудаги ҳаста. Ҳе ҳе, мана именинника бинин, ҳоли мезананд, мешикананд. Кани, мана нигоҳ ку, Сиёвуш, имрӯз шумо день рождения дорен. Фашон кадай, мана уже чандта либосҳои расву кадак ва хир нашуд, памперс пӯшондам шуба. Ҳа, имрӯз Сиёвуш чанд сола шуда? 2 сола шудай. Ози бобош ино мебиён, ман хеста рафта киртама тез гирифта биёрам. Анами хеле ҳоли сюрприза низ тайёр накардам, манам хеле кардам. Ва ман ин торт, мана торта моям хеле кардем, гелос кати гӯем, болоша гелос чиндем. Мо ҳам хел бо зиёдтиҳои вая ҳам хел чошидам. Шоколад гуфтам биёрин, аёдшон биромада, ки шоколад гирифта биёранд, барое ки хостам бохе болоша шоколад кати хел ранг кунам, ки нашуд. Вай листи тафтонда кардам, барое ки чени листи тафтон буд амо вай. Ва ин дафъа дига рафта барои таги торт хеле чизои картоно ҳаст ку, ҳар дафъае ки равам, ҳар дафъа аёди ман мебурад. Гирифтан дар кор ва шоколади килобаҳе гирифтан дар кор ва ҳатман якта формочка гирифтан дар кор. Ан ман тез равам, тез биём. Ова кӯдак ме. Ин сюрприз дадашда. Хай, балкон бром 5 минут. Ози дадаша хез як бин дадаша. Дадаш подарка дора. Ой, наҷмонед охи хе. Ин сюрприз уже ман дидам о. Мебинам, шур андохта. Ин сюрприз соата. Кани Сиёвуш? Кафонум шикана метарсам? Метарсига. Як, ду, се. دیده سر میشه. Мана ин Сиёвуш, мана шарик фақатам. Шарик бошад Сиёвушда баса. Сиёвуш? Берозовый. Рафту ванна. Дӯстони азиз, голубцы ямақа монда ва ҳозир чой монам, торта мебирем, мехӯрем, тамом. Рости гап, ҳама қадар гарм ки мана ҳарда боқ кадакша. Бо ин шарикшам кафондӣ. Ҳа, Сиёвуш? Ин шарикшам кафондӣ? Мана ҳама шарикҳои кафондак Сиёвуш. Кафид гуфта шуда. Зодрӯз муборак. Ана инашам. Шар дошт явда. Панҷ минута ҳамаша пуф кар мана. Даҳдаям боша пуф мекардӣ? Нилу? О, пеш вайда накундя. Ромбик бурам мегӣ. Мана дастша бин, не ҳамта чоркун чоркунҷа бурдан гире. Мебури Сиёвуш? Куҷо мебура? Гелоса донак шигифта буд, томе? Не, автомонда шуда целиком. Ин торта ҳамино худошон пухтиянд. Сиёвушу Нилу. Кани ватарелка биёрем. Дӯстони азиз, мана ошхонада ман ва ҳамин кати влога ба охир расонем. Имрӯза влоги монам хел шуд. Рости гап намедонам ки ҳатто чанд минут шудаги ҳаста ва меҳмонон нав рафтанд, соат 11 штак. Ман ошхонаи ҷамъ кардам, пасуда шудам, кӯдакҳоя саршона шудам. Имрӯз рӯзи якшанбе, пага душанбе садикай, барои ҳамин хотир бо кӯдакҳоя саршона шуда хушрӯҳак нонда баъд ози хоб мондам. Шона ҳам хел монда шудаги ҳастанд ки имрӯзи дароз хоб нарафтанд, панҷшанбеда гашта буданд, хела вайёра кафтароя сир кардиянд. Сиёвуш беҳад монда шудаги ҳам хел маълум ҷогашта хоба. Анам хел дӯстони азиз, хайр, ҳатман фикротонро нависен, ман интизор ҳастам. Хайр, то дидори оянда дар паноҳи Худо бошед.